قدیمه است. معنایش را هر یک دانشمند به طور خود در صفحه های کتاب خویش شرح می دهد. در بعضی نوشته ها اورمتان مکانی را گویند که آنجا در زمان گذشته کاروان سواران گاهی ایست کرده و استراحت می کردند. دانشمندان دیگر نوشتند که اورمتان شکل ناپرره اورمتان است. اورمتان در کتاب های سوقدی وطن نور یا زادگاه اهورامزدا به حساب می رود. و جای دیگر اورمتان به معنای باغ بزرگ نیز تصویر یافته است. در این مکان مردان هنرمند کم نیستند که بهر مردم خدمت میکنند. همراه حاجی کولولگار است. سالهای زیاد است که محض طریق هنر خویش نان مییابد. گاهی کوزه و طبق، گاهی دیگر نمونه‌های گوناگون تنور می‌سازد. او میگوید که گذشتگانش این هنر را از سمرقند آورد. سالهای دوره همون نمیدونم چند سال، یک 300-400 سال پیش از همون جا اومده یک جو زمین جدا کرده، همه خاک دیده که همینجا همین شرایط کرده می شود. همون آب از یک 3-4 کیلومتر از دشت بیرون همون چی کردگه، همه خیلی قبری سفالی ساخته، هم آب همون دشت با آورده، همون دشت آباد کردگه. اصلا کولولگاری هنری قدیمه مردمی است که از نسل به نسل می‌گذرد و محض این هنر توانسته است که بهر معرفی یک خلقیت نقش بازد. در شهرهای بزرگ
ҳунармандони кулолгар дар бахшҳо тақсим мешаванд. яъне яке танҳо табақ месозаду яке кӯза, яъне як нафар ҳама ашёи кулолиро намесозад. вале вақте дар як диёр ҳунармандон як ва ё ду нафаранд, машғул мешаванд ба сохтани ҳама намуди ашё. дар Урметан ба хотири оне ки ашёҳои кулолӣ ба ғайр аз танур ва кӯзаҳои гуногун ҳаҷм харидор надоранд, усто ҳамроҳ ва наздиконаш ба сохтани маҳз кӯзаву танур камар бастанд. این ظرف ҳозир ин қадар истифода намешаваду. ман ин танур барои нонпазӣ ман хел чизо ино барои чӣ хел гӯям, як ҳамин меҳмон мебиёд аз ин ҳозир вай шудагӣ ку ман ин чӣ мегӯем, соли рушди вай сайёҳӣ шудагӣ, сайёҳо мебиён хеле хел мебинанд. не бозор ба харидор надорем рост ин чиз ба танур месозанд. чӣ хел гӯм ҳамин вай харидор ба чӣ ки бошад ба ҳамон шуғл мебандед ку ҳама хел да талабот ба нигоҳ кара кор мекунед. ин заҳматаш бисёр неки харидор надорад инҷа ба мо райони айни панҷакен пештар буд роҳ кушодагӣ буд аз самарқанд аз онҷо омада мебурданд. ҳатто ина акон аз рӯзи аввал гиридга ина мебод чанд рӯз хок тайёр кардан дар кор, бехтан дар кор, аз сангҳои дигар чӣ карда махсус ҷо дорад. ҳаминам ниҳоят дараҷа даруни сангҳои ва меса сангҳои калон дорад, мебезем ва тайёр карда мебирем. як танурро камаш бо як ду рӯз се рӯз вақт мерада агар аз аввал то охираша гиридага фақат барои тайёр карданаш бо барои шиноданаш устанокаш бо вай дигар хел. вақте ки ҳамон гузаштагони мо ҳамин чиза омӯхта ҳамеша махсус ҳозир хоке ки мо ҳамин истифода мебарем ба ғайр аз ҳамин Урметан дигар дар дигар ҷо вуҷуд надорад. мо ҳамин чанд ҷой кофтем. мо ҳаминҷо ҳатто ман вақташ буд ки дар дари сӯз то Туркменистон рафта сохтам. ҳамон устоие ки ҳаминҷо кор кардаги буданд, ҳамин танурро истифода бурда буданд, ҳамонҳо вай кардаги буданд. ҳама хел ҳавас мекарданд ки ҳамин хел танур бикор кунанд. аз ҳаминҷо мо заказ карда бурдан мо то Туркменистон рафта сохтагем. аз вай ҳаминҷо ҳамеша маҳсулотша аз ҳаминҷо бурдем. ҳатто Россия ман бурда сохтагам ҳаминҷо. дар ин диёр чанд оилае ба сар мебаранд ки бо танурсозӣ машҳуранд, зеро танҳо аз Урметан ба дигар деҳаҳои ноҳияи Айневу кӯҳистони Мастчоҳ ва Панҷакен танур бурда мешавад ва дар бозорҳо низ танури Урметан харидори худро дорад. ман ин ҳунаре ки шумо мебинед, ин ҳунар ҳамаш мо ба меросӣ. ман чӣ хел ки гуфтам, ман як аз ду аз пеш бокалон аз Самарқанд омадагӣ ҳаман сафолгарӣ кардагӣ. баъд аз сафолгарӣ бо мана ҳунари танургирӣ истифода бурдагӣ. мана ҳамин танур мо ҳамун соле ки мисол армия рафтем, баъди давраи шӯравӣ аз армия омадем, хам мана шофёрӣ хондем, гашта буд ки бо ҳамин маҳсулот худамон месозем, бо худамон мебарем, бо дастрас мекунем мардум ба ҳамин ҳисоб. ин чиз мо ба чи мероси аз падарамо бо бомо омадагӣ. чаро алон касби осонтарро интихоб накардем? хайр ин касб худи мо ба маъқул, барои ин ки падарамо мо аз кӯдакӣ ҳамин падарамо ҳамин корро мекарданд, мо вақте ҳамга ёрдам медодем, ҳамин кор мо ба маъқул шуд. не ако мо ба вазмин наметавонад, барои мо одат кардагем. чаро шумо ҷавонони деҳаро ёд намедиҳед? не ҷавоно ёд додуса ки ман омодастем танур ба ман сафолгарӣ канда қиин ва ба аҳамият наметиҳам. ин банд набошад хам мебиёям бо ёд мегиранд. ин ба кам кам омада ҳамон кисе ки завқ дорад мебиёяд ва мекунад. мо танурсозо бисёранд Урметани мо ба 7-8 ҷо танур месозам бо. чанд намуди танур месозед? ако танур ин як чанд намуд мешавад. ман ин танурое ки ҳастанд, ино хай танурое ва майда мегӯем. мана ва ин майдаҳо ҳастанд. гашта буд ки мана дар дарон ҳастанд танури калонтар. бо ҳаст танури новой мегӯем, бо ва ё бисёр баланданд ва ҳамин қади худом баланд, қади одам борем баланд ва ё месозем. ҳамин танурҳо танҳо аз рӯи ҳаҷмашон фарқ мекунанд? ҳо ино аз рӯи ҳаҷм фарқ мекунанд. мана мо фармоиш метиҳанд, мисол мегӯяд ки ман ба мегӯяд 5 та ном барад, ё ки мегӯяд 10 та ном барад, ё ки мегӯяд 20 та ном барад.
мана ҳамин то 20-25 дақиқа ман ин танӯрро мебарам. Акад новое ки гуфтаанд мо аз 40 боло мешавад, 40 та 50 та 60 зона новое мебарад, гӯё кало мешавад. шумо гуфтед ки 6-7 оила машғул мешавем. мақсуди шумо аз дигар оилаҳо фарқ мекунад? мо ҳама мо гӯё як устоз, як одам омӯхтагим, ҳамаш як хел, аз як ҷо хок мегирем, як хел вай мекунем, месозем. нишонаи устоӣ намемонад? якон фарқ мекунад. ҳамин танӯре ки мисол шумо месозед дигар, ман месозам дигар, ин месозам, камтун фарқ мекунад. ин қолаб нест ки қолаб нест ки як хел шавад ин чиз. барои аввал фарқ мекунад. намуди ҳаҷмаш. ҳамон чикаре ки гуфтам, ман ҳамин танӯре ки мо мебарем, мо ҳамин 3 района ҳамин фақат мо аз танӯр таъмин мекунем. ҳамин ноҳияи Панҷикар, ноҳияи худи айни, мана ноҳияи кӯҳи Масҷо. мана ҳамин касби танӯрсозӣ дар ҳамин дара фақат ҳамин дар дохили Урметан ҳаст. дар дигар танӯр намесозам. барои мо ҳама ҷоя ҳамин таъминоти танӯр аз ҳамин Урметан, аз масъулияти дасти мо, дасти ҳамкоро мо ба. устоҳои ин макон ҳамеша кӯшиш карданд то фарзандонашон низ ин ҳунарро омӯзанд, зеро манбаи масолиҳи хом дар ин диёр фаровон аст ва танҳо ҳунарманди хуб метавонад ин хокро истифода намояду ҳар гуна ашёи рӯзгор бисозад. мо инҷа чикел гунда инҷа як чизаш ҳаст ки ин коре ки мо мекунем барои мани танӯр сезони фақат дар маҳсулоти мо фақат дар тобистон харидор дорад, дар зимистон харидор надорад. барои ҳамин мо агар ин корро машғул шавем, агар аллакай мо худамон таъмин карда наметавонем. мо ҳамеша рангашам дастӣ тайёр мекунем. чикел гум хел ҳозир рангҳои давлатӣ ҳаст, галазур мегӯянд ва дигар чиз. мана рангҳое ки мо тайёр мекунем, ин чикеле ки дар мадрасаҳои Самарқанд ҳозир пештар кардагӣ буданд, то ҳозир истодааст, қариб ки сири ҳамон аст. ин ҳамин аз Самарқанд чиз месозанд, зарфҳо месозанд ва зарфҳо ҳамин камтар истифода барои дигар аллакай сираш мераваду тез вайрон мешавад. лекин аз он ранге ки мо тайёр мекунем, ҳамин кай ки ҳамин зарф шиканад, баробари ҳамин мешиканад. ҳамин хел ранги шаффоф, баъд сабз мешаду кабуд мешавад, чиз хел зардчаю сурх кабуд мешавад. тамом ду хел ҳамин дигар ҳамин рангҳо тайёр карда намешавад. чизе ки аз ҳамин нивогон мо мондагӣ ҳамин хел. шумо ҳамон рангҳо аз табиат мегиред? аз табиат мо ман ҳамин шишаи ман ҳамин чикел ки дар оинаҳо истифода мебарам, ҳамин чиза вай мекунем, хима мекунем, орд карда вай мекунем, гашта баъд ман ин оҳана месозем. оҳана қалақчаш аст ку ман ин хел баъди ало тасмони сурхи каред пӯшуғаш мехезад. ҳамин хел баъд миса ҳамин хел алюмин ҳамин хел чизо ки истифода мебарем. ҳамоне бас он омехта карда бо худи ҳамин гелхи бо махсус ваяш аст, осои дастӣ аст, ҳамон мерезем бо камтар орд пӯша мекунам, онҷа камтар гарди орду баъд ҳамин чия ҳамин хел тофта мегирад дастӣ ба худаш об камтар мерезед, ба худаш ҳамин якҷоя шуда омехта шуда баъд махсус ҷо дорад, ҳамҷа рехта мегирад. баъд аз ки зарфҳо ки тайёр шуд, баъд мегирем ранг мекунем, бо хундума мемонем, бо 3 шабонрӯз хундума алоб кардан дар кор барои пухтанаш. ин рангашу ваяш ҳозир ман ин Самарқанд мекардагӣ ва алоҳида мепазад ва як бар худи ҳамин сафоло мепазад. баъд аз ки пухта ки шуд ва ранг алоби баланд карда мешавад. ин мо ба гидета як 1200-1300 градус гармӣ дар кор ки баъд ин ҳамон рангаш ба худаш шавад омехта шавад. ҳамин гуна дар ин диёр кулолгарӣ рушд мекунад. ин ҳунар аз дигар шаҳрҳо ба ин диёри кӯҳан омада бошад ҳам тавонистааст то солҳо баҳри мардум хизмат бикунад ва ҳунармандони имрӯз мекӯшанд то ҳунарашон даҳсолаҳои дигар зинда бимонад, то фарзандонашон низ тавонанд бо ин ҳунар нон биёбанд.
دست تو کندم ولی ندارم